агар шумо роҳҳои ташаккули эътимодӣ шикастнопазирии худро ба худ ҷустуҷӯй кунед ва мехоҳед аз устоди бузург Тони Роббинс ибрат гиред, ин видео барои шумост. ман Комрони Миралӣ ҳастам ва ман ба шумо ваъда медиҳам ки дар ин канал наворҳоеро ба шумо нишон медиҳам ки дар муваффақияти шахсии шумо фоидаовар бошад. ман боварӣ дорам ки ҳар яке шумо як орзуе доред ки то ҳол ҷомаи амал напӯшида аст ва дар роҳи муваффақият якҷоя мо метавонем кӯмак расонем ба якдигар. биёед ёд гирем яке аз бойтарини дунё Тони Роббинс. бо диққат тамошо кунед. умедворам ки ба шумо фоидаовар аст. мо ҳама худамон хусусият медиҳем ва одатан ба он мувофиқат мекунем. масалан, агар шумо ҳамчун муҳофизакор ё шармгин муайян карда шуда бошед, ман аллакай гуфта метавонам ки чӣ гуна шумо ҳаракат мекунед, шумо чӣ гуна тактика истифода мебаред ва шумо чӣ гуна чеҳраҳо доред. одам чунон ба тартиб оварда шудааст ки бояд ба он хусусиятҳое ки ба худаш медиҳад мувофиқат кунад. масалан, шумо мегӯед ки шумо шахси шармгин ва фурӯтан ҳастед. шумо доимо худро дар ҳолате дучор хоҳед кард ки шуморо аз олам пинҳон карданӣ хоҳад шуд. агар шумо хоҳед ки худро тағйир диҳед ва ҳаёти худро тағйир диҳед, фаромӯш кунед калимаи шармро, аз дили худ хат занед ва гум кунед. мо бо ин қисмати 30 сару кор дорем. фаромӯш кардам ин чӣ маъно дорад? ба ёдам омад. системаи имон маънояш. агар шумо доимо худро таърифи дигар диҳед, ба зудӣ ба онҳо бовар хоҳед кард ва он гоҳ шумо дар ин рӯҳ амал карданро оғоз хоҳед кард. агар шумо дар бораи худ гӯед ки ман изо мекашам, наметонам, шумо то абад изокашу нотавон хоҳед монд. агар шумо нахоҳед ки изокашу нотавон будан, коре кунед ки ин хел рафторро партоед ва ҳаракат кунед ки то изокаш набошед. муддате ба каси дигар худатонро монанд кунед, ягон касе ки шух бошад, хоксор бошад ва хубтарин бошад ва кӯшиш кунед ки дар тӯли 2-3 рӯз мисли ӯ рафтор кунед. аҷоиб хоҳед дид. шояд нофорам ва бароҳат нашавӣ дар аввал, аммо пас аз чанд вақт ту одат мекунӣ ба ин рафтор ва фаромӯш мешавад шарм кардану нотавон будан. ин ба мӯи сар монанд аст. шумо мӯи саратонро дигар хел ором медиҳед. дӯстонатон таъриф мекунанд, шумо хурсанд мешавед ва намехоҳед дигар кардан. дар ниҳоят шумо ба ин тасвир одат мекунед. ҳамаи одамон мехоҳанд тағйир ёбанд ва вазифаи ман ба онҳо фаҳмонидани тарзи иҷрои ин кор аст. ба ёд гиред, эҳсосотро месӯзонад. шумо чӣ гуна ҳаракат мекунед муайян мекунад ки шумо чӣ гуна ҳис мекунед. одам 80 мушаки гуногун дар рӯ дорад. 80 ва аксари одамон намедонанд дар бораи мавҷудияти онҳо. ҳамон ифодаҳо дар чеҳраҳо ҳамон эҳсосотро ба вуҷуд меоранд. ҳеҷ чиз дар ҳаёти шумо дигар намешавад. ман як техникаи махсусро таҳия кардаам. ман ӯро як техникаи лидер меномам. ҳамааш 10 дақиқа вақтро мегирад. агар шумо барои худ дар як рӯз 10 дақиқа ҷудо кардан натавонед, барои чӣ набошад зиндагӣ мекунед? ман намегӯям ки худи эҳсоси олиҷанобро ваъда медиҳам. ба наздикӣ ман дар тӯли 12 рӯз ба 6 кишвар ташриф овардаам. 2 рӯз пеш ман дар Ҳиндустон будам. саҳар эҳсос кардам ки гӯё як конки лағжанда ба болои сарам гузашт. албатта ман 10 дақиқа барои ин техника сарф кардам. мусиқиро гӯш кардан ва дуруст нафас кашидан муҳим аст ва он асабу ҳоли шуморо ба куллӣ тағйир медиҳад. бовар кунед, раванди вазн 3 марҳила мегирад. дар оғоз шумо бояд фикр кунед ки ман аз тақдир самимона миннатдорам. лозим нест ки танҳо фикр кунед. эҳсос кардан лозим аст. бигзор ҳама чиз тавассути ту гузарад. зеро шумо ташаккур мегӯед ва эҳсос намекунед. тарсро ҳис накунед. вақте ки шумо ташаккур мегӯед, хашмгин нашавед. тарс ва хашм бадтарин рафтор дар кор ва дар зиндагӣ ҳастанд ва ман чунин пардохт мекунам. шумо медонед ки ҳама мехоҳанд хушбахт бошанд, аммо аксарияти ҳаёти худ одамон дар ташвиш дар бораи чизе ё хашмгин аз касе мегузаранд. шумо бояд дар асабоният, тарс ва стрессатонро контрол кунед. бо миннатдорӣ рӯзамро сар мекунам. пас 3 дақиқа ман дар бораи оилам ва фарзандам фикр мекунам ва дар ҳаққи онҳо дуо мегӯям. пас 3 дақиқа ман дар бораи 3 дастовари муҳимтарин ки бояд дар оянда ба даст орам фикр мекунам. ман тасаввур мекунам ки гӯё онҳо аллакай расидаанд. инак 10 дақиқаи ман. як хел одамона чизе ки бигӯӣ ё нагӯӣ ба ҳама чиз нигоҳ накарда ба қобилиятҳои худ боварӣ доранд.
муносибати онҳо ба амали онҳо таъсир мерасонад ва ин дар навбати худ ба натиҷа таъсир мерасонад ва натиҷа ба ҳисси худ ва эътимод ба худ таъсир мерасонад. яъне ба худ бовар кардан ин результати кори шумост. боз як мисоли дигар мегӯям. одам дорои нерӯи ғайримуқаррарӣ дорад ва ҳамаи мо бо ин розӣ ҳастем, аммо онҳо барои муваффақияти худ кам кор мекунанд ва натиҷа назаррас нест, зеро онҳо ба худ кам бовар доранд. не, ман чизе карда наметавонам. ина Фрэнк Кенса метонад. вай зурай, прическаи фасон дорад. ва инак шумо барои он ки мотиватсияи баланд доред, ё ин Тони Робинс аст, ки дандонҳои калони зур дорад. ин аст он чизе ки ин одамон фикр мекунанд. онҳо дар сарашон фикрҳои бемаъне доранд. агар ба худатон бовар накунед, ягон кори шумо барор намегирад. ҳама чиз мантиқӣ аст. маҳз имони хурд, амали кам ва чӣ натиҷа хоҳад дод? раҳмовар ва хурд. натиҷаи раҳмоварӣ он чи бо имон рӯй медиҳад. ман ба ту гуфтам ки ман наметавонам. ҳамаи ин беҳуда аст ва беҳуда вақтро мегирад. боварӣ ба худ нест. ба худат баҳои нол додӣ. ту чизе ба даст наовардӣ. ин як халқаи сарбаста аст ки одам аз он гурехта наметавонад. худашро заҳролуд мекунад ва азоб мекашад. вазъиятро чӣ гуна тағйир бояд дод? эътимоди мушаххас ба худ пайдо кардан лозим. мо бачаҳо ин корро ба шумо кардем. мо ҷои рафтан надоштем. кӯпрукро сӯзондем, роҳи халосӣ набуд. бояд рафта амал кардан дар кор буд ва барои ин мо бояд ба худамон бовар кунем. ба худ бовар кунед. ҳатто агар шумо роҳи баромадан аз вазъият надошта бошед, роҳро худатон созед. агар шумо ба потенсияли худ итминон дошта бошед, барзаговро аз шох бигиред ва ба амал оғоз кунед. амали шумо ба натиҷаҳои назаррас оварда мерасонад ва ин имони шуморо ба худ боз ҳам зиёдтар мекунад. бубин ки ман чӣ қадар зур ҳастам. ман медонистам ки шохи ҳамаро мешканам. имони бештар, амали бештар, натиҷаҳои беҳтар, имони бештар. ҳамин хел шумо $300 дар як ҳафта ба даст меоваред, $25,000 дар 20 рӯз ва сипас то ба садҳо ҳазор дар як моҳ ва пас миллионҳо дар як рӯз. импулс хеле муҳим аст. барои ҳамин бойҳо бойтар мешаванд ва камбағалон камбағалтар. баъзеҳо мегӯянд ки ин ҳама сафсата аст. ман бисёр кор мекунам ва бисёр меёбам. ман ҳам ҳамин хел кардам. тасаввур кунед ки як савдогар худашро зур мегирад. ба ҳар даре маҳсулоти худро пешниҳод мекунад. чӣ мешавад оқибат? мехӯрад муштушата. барои чӣ? барое ки ӯ ба худаш боварӣ надошт. худаш ба кораш боварӣ надорад. ҳатто чеҳрааш ҳамин хел мегӯяд. вай фақат кӯдакояшро мехӯронад тамом. ва аз ин рӯ калиди муваффақият дар он аст ки чӣ гуна ба худ бовар кардан лозим аст. вақте ки ҷаҳон бар зидди шумост, шумо меравед, кӯшиш мекунед, кор мекунед, аммо шумо наметавонед чизе ба даст оред. чӣ гуна амалро идома додан дар кор ки таслим нашавед? чӣ хел ту аз уҳдаи ин мебароӣ? аз ҷониби шумо, аз ҷониби ман худам. шояд мо инро бидуни огоҳ анҷом додем. ин дар бораи потенсиалҳо набуд. мо инро аллакай доштем ва дар амал мо дастнишин набудем. мо чунин рафтор кардем, аллакай ба ҳадафи худ расидем. мо онро ҳар рӯз тасаввур мекардем. ман мехоҳам нишон диҳам ки шумо тавассути тамаркуз ба чӣ ноил шуда метавонед. ман аз шумо хоҳиш мекунам ки дар ҷоятон шинед ва биёед хурсандӣ кунем. амраи бартона ба китф занед. шумо метавонед онҳоро хандонед. ҳамин тавр акнун ба атроф нигаред ва ҳама ашёи рангаш хокиро ёбед. зуд ёбед ранги хокиро. бо диққат хокиро ёбед. ранги хокиро мекобем ва акнун чашмонатонро пӯшед. ман шуморо месанҷам. ашёи ранги хокие ки дар ин утоқ ҳаст, зуд номбар кунед. агар шумо хокиро аз сурх хеле бештар дар ёд доред, бале бигӯед. метавонед чашми худро кушода ашёҳои сурхро пайдо кунед. ба атроф нигаред. ашёҳои сурхро ҷустуҷӯ кунед. сурх, ранги сурх. бо диққат нигоҳ кунед. чизҳои сурхро ҷустуҷӯ кунед. агар шумо чизҳои сурхро бисёр ёфтаед, дасти худро баланд кунед, бигӯед ки бале. чаро ин дафъа чизҳои сурхро бештар пайдо кардед? зеро ки шумо меҷӯед ва ба боварии ба худ меҷӯед. агар шумо дуруст ва бодиққат шавед, он чизере ки меҷустед хоҳед ёфт. ҳоло ман ба шумо як чизи муҳимро мегӯям. ҳатто агар ӯ дар он ҷо набошад ҳам шумо аз ҳуҷра хоҳед ёфт. чӣ қадар нафароне ки дар ҷустуҷӯи ранги сурх, ранги ҷигариро ҳисобиданд, дасти худро баланд кунад. пас дӯстони ман, мехоҳед ки ҳаёти худро дигаргун кунед. шумо бояд физиологияи худро тағйир диҳед ва диққати худро ба дигар тараф равона кунед. дар омади гап, чӣ қадар зуд онҳоро тағйир додан мумкин аст? чӣ қадар зуд шумо метавонед? шумо метавонед онро дар байни ду тапиши дили худ иҷро кунед. бале, ҳамин қадар зуд. биёед инро санҷем. ҷавоб диҳед ба як савол.
танҳо софдилона ҷавоб диҳед, ба худатон дурӯғ нагӯед. Агар шумо хоҳед ки бо худ фахр кунед ва шумо низ мехоҳед бо худ фахр кунед, ҳама одамон мехоҳанд, шумо дар ҳақиқат бо чӣ фахр карда метавонед? Шарм надоред? Пас дар ҳаёти худ чӣ чиз боиси ифтихор мешавад? Фарзандони шумо, саломатии шумо, фигураи шумо, мушкилоти шумо? Ки ҳалли худро ёфт? ба ҷои гурехтан аз мушкилот, шумо ба муқобили проблемаҳо рафтед. Онҳо ҳалли худро ёфтанд. Дар ҳаёти худ дар айни замон шумо метавонед ба худ фахр кунед. ва вақте ки шумо дар бораи ин чизҳо фикр мекунед, маҳз дар онҳо чӣ аст ки шуморо маҷбур мекунад эҳсоси ифтихорӣ кунед? шумо дар бораи чӣ фикр мекунед? шумо чӣ тафсилотро дар зеҳни худ эҳсос мекунед? вақте ки шумо мағруриро ҳис мекунед, чӣ гуна шумо ба нафаскашӣ шурӯъ мекунед? вақте ки шумо аз худ фахр карданро сар мекунед ва чӣ гуна ҳис мекунед? барои шумо чӣ хушнудӣ мешавад? ҳоло фикр кунед дар дигар соҳаи ҳаёти шумо. фикр кунед барои чӣ шумо метавонед ба тақдир миннатдорӣ баён кунед? агар шумо ҳис кунед эҳсоси миннатдориро, барои чӣ шумо ба тақдир ташаккур мегӯед? барои чӣ шумо аз таҳти дил ташаккур гуфта метавонед? дасти худро баланд кунед. онҳое ки барои тақдири худ миннатдорӣ баён мекунанд. вақте ки шумо миннат доред, шумо ба чӣ диққат медиҳед? вақте ки шумо бо шароraи миннатдорӣ фаро гирифтаед, дар бадани худ чӣ эҳсос мекунед? чӣ дар ҳаёти шуморо ба ҳаяҷон меорад? фикр кунед ки чӣ шуморо хушбахт мекунад? чӣ боиси ҳисси ҳаяҷонангези шодӣ мегардад? ин ҳаяҷонро ҳис кунед. ба чӣ сабаб мешавад? ба фикри шумо чӣ меояд? агар шумо ҳисси лаззатро ҳис кардан хоҳед, шумо чӣ фикр мекунед? чӣ шуморо ба ҳаяҷон меорад? дастатонро баланд кунед. онҳое ки ҳоли ҳаяҷоновар доранд, дасти худро баланд кунед. гӯед: бале, шумо маҳз аз чӣ хурсандед? дасти худро баланд кунед. гӯед: бале, шумо маҳз аз чӣ хурсандед? шумо маҳз чӣ чизро аз сар мегузаронед? пас шумо ҳис мекунед ки чӣ эҳсосоте доред. зиндагии шумо чӣ гуна шуда истодааст? дар омади гап як савол. вақте ки шумо ба ҳаяҷон меоед, оё ин ба одамони дигар таъсир мекунад? ҳа ё не? ин саволҳои гуногун аст ва агар шумо онҳоро такроран такрор кунед, шумо ҷавобҳои гуногун медиҳед. саволҳои кунд ҷавобҳои кундзеҳн ва муносибати кундро пешниҳод мекунанд. чаро бо ман як чизи бад рӯй дода истодааст? дар асл ин аслан ин хел нест, аммо мағзи сари шумо бо монанди компютер ба саволҳо кор мекунад. аммо саволатон воқеиятӣ шуморо дар ниҳоят барномарезӣ мекунад, зеро он барои барномаи воқеиятӣ шумо посухҳо медиҳад. шумо сазовори он ҳастед. шумо чунин ҳастед. чаро ман наметавонам вазни худро гум кунам? шумо метавонед вазни худро гум кунед? ки шумо дар воқеъ наметавонед вазни худро гум кунед? ҳамчун самбуса дам мемонед. чӣ саволҳои кунро ба миён меорад? албатта ҷавобҳои кунзеҳн. саволи хуб пурсед, ҷавоби хуб гиред. ман мехоҳам ки шумо тафаккури худро тағйир диҳед, ба худ саволҳои дуруст диҳед, ба худ одат кунед ки бо худ саволҳои дуруст диҳад ва зиндагиятон дигар мешавад. амалро ба вуҷуд меорад. агар шумо хоҳед ки ҳолати худро тағйир диҳед, ба худат бигӯ ҳама вақт: ман хушбахтам, ман хушбахтам, ман хушбахтам. аммо эҳсоси даруни шумо муқобили сухани ту мебарояд. зеро воқеан шумо хушбахт нестед. аммо агар шумо ҳаракати баданатонро ба куллӣ тағйир диҳед, рафтор, овоз, чеҳраи ғамгинатро, тамоми биохимияи бадани шумо тағйир хоҳад ёфт. ин шӯхӣ нест. дар бадани шумо дигар пайвастагиҳои кимиявӣ пайдо мешавад. ман мехоҳам худи ҳозир дар курси шумо шинеду мавқеи худро иваз кунед. биёед худи ҳозир рақс кунем. аз хоб бедор шав. биёед бедор шавем. ана ҳамин хел. хуб, акнун шумо худро беҳтар ҳис мекунед? чеҳраи шумо ҳатто тағйир ёфтааст. агар шумо ҳолатҳоеро ёбед ки шумо онро ба тамоми ҳаваси худ иҷро кунед, шумо доимо энергияи зиёд аз сар мегузаронед ва ин ҳоли шумо гум намешавад. аммо ин ҳоли шумо бояд доимо ҳолати рӯи худро сер кунад. агар шумо ҳамеша ба ҳавас сар кунед, коратонро тамоми ҳаёти шумо тағйир хоҳад ёфт. шумо ҳис кунед, бовар кунед ба худ ва амал кунед. он дар ҳаёти шумо нақши калонро мебозад ва шумо танҳо дар ҳолати
дар ҳолати нотарсӣ баланд эҳсос карда метавонед. Агар хаста ва афсурда бошед, ҳеҷ чизи хубе ба даст нахоҳад омад. ман намедонам чӣ кор кунам, мумкин барор нагирад ин кор. агар шумо кӯшиш кунед ки худро бемуносибати дуруст ҳис кунед, беҳавас, бе он худи ҳамон энергия, ҳеҷ чиз дар ту барор намегирад. шумо импулсро мекушед, шумо ҳаракати векторҳоро ба сӯи муваффақият мекушед. бемуносибати дуруст шумо наметавонед натиҷаи дилхоҳ ба даст оред. 3 қонунро ба ёд гиред. якум нотарсӣ, дуюм уҳдадорӣ дар кор, сеюм омодагӣ ба амал. баъзеи шумо аллакай дар гузашта як ҳолати муайянро пайдо кардаед. ба шумо муяссар шуд ки муваффақиятро ба даст оред. кайфияти муваффақиятро ҳис кардед, аммо худро азми қавӣ эҳсос кардан ин танҳо қадами аввал аст. кайфияти муваффақиятро ҳис кардед, аммо худро азми қавӣ эҳсос кардан ин танҳо қадами аввал аст. азми расидан ба натиҷаҳо, тайёрӣ мисли аскар ба ҷанг шумо тайёр бояд бошед, ки ба ҷанг бароед. метарсед, лекин худро маҷбур бояд кард. уҳдадорӣ ба шумо иҷозат медиҳад ки қадам ба қадам ба сӯи амалсозии ҳадафҳои худ ҳаракат кунед. ва дар ниҳоят ҳолати сеюми омодагӣ ба гирифтани натиҷа. як сония дар худ шубҳа накунед. шумо чӣ кор карда метавонед. шумо натиҷаи ояндаро ҳамчун як далели анҷомёфта баррасӣ мекунед. яқин нест, ҳеҷ гуна саволе дода намешавад. ҳамин ки шумо ҳисси қатъият, уҳдадорӣ бепоёнро барои иҷрои омодагӣ ба анҷом додани корҳо чӣ кор кардан лозим аст. дӯстони ман, бояд фавран чора андешид. агар шумо ҳоло як озмоиши душворро аз сар гузаронед, агар муносибати оилавӣ шуморо хафа кунад, агар шумо дучори мушкилоти молӣ шавед ё вазъи ҷисмонӣ шуморо шод накунад ё тиҷорати шумо орзуи зиёд кунад, агар шумо ҳоло як озмоиши душворро аз сар гузаронед, агар муносибати оилавӣ шуморо хафа кунад, агар шумо дучори мушкилоти молӣ шавед ё вазъи ҷисмонӣ шуморо шод накунад ё тиҷорати шумо орзуи зиёд кунад, танҳо амалҳои ҳалкунанда ин нотарсӣ, боварӣ ба худ ва ба ҳаракат шуморо аз бунбаст мебароранд. он кор намекунад. муносибатро тағйир диҳед. ин тактикаҳо амал намекунанд. амал карданро бас накунед.